салом, хуш омадед ба канали МОШИН ТЖ. пеш аз оғози видео дар канали мо подписатсия кунед ва дар ин видео лайк монед. имрӯз мо дар ин видео 10 мошини Опел Астраи фурӯшӣ дорем. мегузарем ба мошини аввал. таҳти рақами 1 Опел Астра F, соли барои 1994, кузуфаш хэтчбек, сӯзишворияш газ ва бензин, нархаш 19500 сомон. рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 1. таҳти рақами 2 Опел Астра F, кузуф седан, соли бароиш 1994, сӯзишворӣ газ ва бензин, коробкаш механик, нархаш 17000 сомон. рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 2. таҳти рақами 3 Опел Астра F, кузуфаш хэтчбек, соли бароиш 1993, сӯзишворияш газ ва бензин, коробкааш механик, нархаш 16000 сомон. рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 3. таҳти рақами 4 Опел Астра F, кузуфаш хэтчбек, соли бароиш 1998, сӯзишворӣ газ ва бензин, коробкааш механик, 7 моҳ танировка дорад, 100% документош, нарх 40000 сомон. рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 4. таҳти рақами 5 Опел Астра F, кузуфаш хэтчбек, соли бароиш 1998, сӯзишворияш газ ва бензин, коробкааш механик, нархаш 28000 сомон. рақамҳои телефон бошад дар описанияи видео таҳти рақами 5.
تحت رقم 6 اوپل استرا جی کузоваш хэтчбек соли барориш 1999 сӯзишвориаш танҳо бензин коробкааш механик нархаш 31500 сомон рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 6 таҳти рақами 7 опел астра жи кузоваш хэтчбек соли барориш 2002 сӯзишвориаш бензин коробкааш механик нархаш 54000 сомон рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 7 таҳти рақами 8 опел астра жи кузоваш хэтчбек соли барориш 1999 сӯзишвориаш бензин коробкааш механик нархаш 40000 сомон рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 8 таҳти рақами 9 опел астра жи кузоваш универсал соли барориш 2002 сӯзишвориаш бензин ва газ коробкааш механик нархаш 43000 сомон рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 9 таҳти рақами 10 охирин мошини фурӯшии видеои имрӯза марка опел астра жи кузоваш универсал соли барориш соли 2000 сӯзишвориаш бензин нархаш 36000 сомон рақамҳои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 10 ин буд видеои имрӯзаи мо дар канали мо подписатсия кунед дар видеои мо лайк монед комментарий нависед ва видеоҳои моро ба дигар дӯстонатон ба воситаи имо вайбер ватсап равон кунед барои фурӯхтани мошинҳои худатон ба рақамҳои дар рӯи экран буда метавонед дар имо вайбер ё ватсап нависед хайр то видеои дигар